ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ҳар яки шумо хуб ҳастед. бар ҳама шумо саломатии хоҳон ҳастам. имрӯз якшанбе 29 октябр. $100 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико баробар ба 1095 сомонӣ ва ҳамчунин 100 евро баробар ба 1156 сомонӣ. дӯстон, дар зери видео лайк ва ба канали мо подписатсия кардана фаромӯш накунед. ҳатман ба канали мо обуна шавед ва аз навоҳои нав бохабар бошед. раҳмат барои дастгирӣ. мегузарем ба курси рубл. дӯстони азиз, курси рубл рӯз то рӯз боло рафтестай 1000 рубли русӣ баробар ба 118 сомонӣ. ноумед нашавед, минбаъд рубли русиро боло мекунем иншоаллоҳ. ва касое ки дар ҷумҳурии Қазоқистон ҳастед, пули қазоқиро бар шумо маълумот медиҳем ки 1000 тенгеи пули Қазоқистон баробар ба 22 сомону 89 дирҳамро ташкил мекунад. хотиррасон мекунем, лайк ва подписатсияро фаромӯш накунед. ва касое ки дар ҷумҳурии Туркия кору фаъолият доранд, 100 лираи пули туркӣ баробар ба 39 сомону 12 дирҳамро ташкил мекунад. мегузарем ба фунт стерлинг, яъне ки 100 фунт стерлинг баробар ба 1333 сомонӣ. хуб дӯстони азиз, фикротонро дар комментария нависед. ба канали мо ҳатман подписатсия кунед ва дар зери навор лайкро фаромӯш накунед. раҳмат барои тамошои бофароғат.